шермуҳаммади шоён раиси додгоҳи олии тоҷикистон гуфт тибқи тарҳи қонуни мазкур як намояндаи расмии додгоҳ бо расонаҳо ҳамкорӣ мекунад. намояндаи расмии додгоҳ раиси суд ва ё шахсе мебошад ки аз сӯи раиси суд ваколатдор гардидааст. раиси додгоҳи олии тоҷикистон гуфт яке аз масъалаҳои муҳим дар дастрасӣ ба иттилоот ин дархости номаи расмӣ мебошад. ба қавли шермуҳаммади шоён ҳолатҳое пешбинӣ шудааст ки ба дархости расмии расонаҳо низ маълумот пешниҳод намегардад. аз ҷумла пешбинӣ шудааст ки дар ҳолатҳои зерин иттилоот пешниҳод карда намешавад. якум, дархост носаҳеҳ буда пешниҳод намудани иттилооти дахлдорро оид ба фаъолияти судҳо ғайриимкон гардонад. дуюм, дар дархост талаботи қисми 2 моддаи 18 қонуни мазкур риоя нашуда бошад. сеюм, иттилооти дархостшаванда ба иттилооти дастрасиаш маҳдуд мансуб бошад. чорум, иттилооти дархостшуда амалишавии адолати судиро халалдор намояд. панҷум, пешниҳоди иттилооти дархостшуда таъмини амнияти иштирокчиёни мурофиаи судиро халалдор созад. шашум, иттилооти дархостшуда қаблан ба истифодабарандагони иттилоот дастрас шуда бошад. ба гуфтаи шермуҳаммади шоён пешниҳоди маълумоте ки татбиқи адолати додгоҳӣ ва ё амнияти иштирокчиёни мурофиаи додгоҳиро халалдор месозад ба расонаҳо пешниҳод нахоҳад шуд. сомонаҳои расмии додгоҳҳои тоҷикистон солҳо боз барои фаъол набуданашон интиқод мешаванд. дар робита ба ин шермуҳаммади шоён дар суҳбат ба радиои озодӣ гуфт бар асоси тарҳи ин қонун бознигарии сомонаҳои расмияшон дар назар дошта шудааст. тарҳи қонун дар бораи дастрасӣ ба иттилоот оид ба фаъолияти судҳо қонуни нав буда аз 6 боб ва 26 модда иборат аст. қабули ин қонун дар ҳолест ки масъалаи дастрасии иттилоъ аз додгоҳҳои кишвар борҳо мавриди интиқоди баъзе хабарнигорону созмонҳои журналистӣ шудааст. алишер зарифӣ, Амрдин Олимов, радиои Озодӣ, Душанбе.